саломат бошен, зинда бошен. Барои бобои Ҳусейн ҷашни мелод дора. Зодрузод муборак акай Ҳусейнҷон. Айдоми акай ифтихор. Худоро шукр. Бародари азиз, қадр кардам ки ахирон хе причёска кардагем вақти домодем буд. Домодо метавонед домодои шаҳри Екатеринбург омада аз хизматрасонии акои Шаҳобиддин истифода баред. Бародари азиз, хеле ки медонем мо қарор дорем дар стрижка плюс. Марҳамат кунед, ини тоҷики худамо. Бародари азиз, хеле ки мебинед мана стрижка плюс. Малшева 138 ана рост ага броед. Улица онҷа боло Комсомольск мешад, онҷа боло университет Уральский федеральный университет магазин ман итка мебинед хелос видео стрижка плюс марҳамат кунед. Аки Шаҳоб дар хизмати шумо ҳастам. Воқеан ҳамеша ҳаракат мекунем камеам боша хизмат кардам. Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки тан сеҳату хонобод бошед.